бояд кунанд то дигар хунрезӣ такрор нашавад. Ин нишасти дӯстона пас аз 2 ҳафтаи тирпаронӣ дар марз сурат гирифт. Марзи Тоҷикистону Қирғизистон дар чанд соли ахир саҳнаи ҷангу хунрезиҳо барои замин, об ва чарогоҳ шудааст. Мақомот ва сокинон борҳо барои пешгирӣ аз ин ҳодисаҳо гирди ҳам омадаву сари дастурхон нишастанд. Аммо оё то куҷо ин метавонад роҳи ҳал бошад? Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Чанде аз корбарони Радиои Озодӣ бо фиристодани аксҳо хабар доданд, ки шоми 27 апрел бештар аз 50 нафар намояндагони ноҳияҳои марзии Бобоҷон Ғафуров ва Лайлак дар ҷамоати Овчиқалъача ҷамъ омаданд. Дилором Турсунзода, муовини раиси ноҳия, дар тасдиқи ин хабар ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ин нишаст бо даъвати ҷониби Тоҷикистон барои таҳкими дӯстӣ ва равобити хуби ҳамсоядорӣ сурат гирифт. Баъди ҳодисаи тирпаронӣ шоми 12 апрел дар ҳудуди ин ноҳияҳои марзӣ, ки аз ҷониби Тоҷикистон як куштаву аз ду тараф чандин захмӣ бар ҷой гузошт, ин нахустин дидору мулоқоти дӯстона аст. Шоми 26 апрел ҳам дар ҷамоати Чоркӯи Исфара бо иштироки тақрибан 100 нафар аз бошандагони ноҳияи Бодканду Исфара маъракаи ифторкунии марзӣ доир гардидааст. Дар наворе, ки корбарони Радиои Озодӣ фиристоданд, дида мешавад, ки дар он намояндагони мақомоти шаҳри Исфара ва раисони ҷамоату деҳот низ иштирок доранд. Муҳаммадҷон Муҳиддинзода, муовини раиси шаҳри Исфара, ки дар он вохӯрӣ бо намояндагӣ аз ҳукумати шаҳр ширкат варзидааст, гуфт, ин дастархон бо ташаббуси ҷониби Тоҷикистон ва пешниҳоди шахсони рӯзгордидаи деҳаҳои марзӣ ороста шуд. Дар ин нишаст чанде аз раисони ҷамоатҳои Бодканд ва мӯйсафедону фаъолони қирғиз ҳузур доштанд. Қарор аст, қирғизҳо низ ҷониби Тоҷикистонро ба минтақаи худ даъват кунанд. Чунин маҳфилҳои дӯстонаву ҳамнишиниҳои гарм сари дастурхони ош бори аввал нест, ки миёни намояндагони ду сарҳад барпо мешавад, вале баъди як муддат оромиву субот ногаҳон ҳодисаҳои наве рух медиҳад. Бархе таҳлилгарон мегӯянд, то замони пурра ҳал нашудани масъалаи аломатгузории марз, рӯй додани ҳама гуна ҳодисаҳо имконпазир аст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Дар Украина, ки бештар аз 2 моҳ боз ҷанг идома дорад, дар киштзору атрофи деҳоту шаҳр минаву нарядҳои зиёди нотаркида боқӣ мондааст. Таркишҳои маргбор дар майдонҳои минкорӯшида ҳам бештар шудааст. Аксари қурбониён ҷангалбонҳо ва кишоварзон ҳастанд. Талош барои безарар кардани ин муҳиммоти ҷангӣ аз сӯи минарубони украинӣ идома дорад. Гузоришеро дар ин бора Шаҳлои Гулхоҷа пешниҳод мекунад. Ин ҷангал дар наздикии Киев воқеъ аст. Дар он ҷо пинҳонгоҳи низомиёни рус буд. Онҳо ба ин ҷо барои тирпаронӣ баромада, сипас ба ҷангал баргашта пинҳон мешуданд. Минарубҳои украинӣ ин майдонҳоро поккорӣ доранд. Душман минаҳои зидди танкиро ба кор бурд. Дар ин ҷо батареяи зидди мушакӣ мавҷуд буд. Бинобар ин онҳо ҷабҳаҳои худро бо минаҳои зидди танкӣ пӯшонданд. Минаҳои зидди танкиро, ки дар натиҷаи вазни зиёд метарканд, ҳамкорони Александр ҷустуҷӯ доранд. Худи ӯ, ки раҳбарии гурӯҳро бар уҳда дорад, дар сафи пеш минаҳои зидди пиёдагардро меҷӯяд. Ин кори онҳо аст. Онҳо ҳар сантиметри заминро аз назар мегузаронанд. Шумо хуб медонед, ки минруб як бор иштибоҳ мекунад. Моро касе саросима намекунад. Аз ин сабаб мо эҳтиёткорона кор мекунем. Дар заминҳои кишоварзии поккорӣ намуда силоҳи русии Ураган ва Смерч безарар карда шудааст. Яке аз сокинони ин минтақа, ки дар ҳамсоягӣ зиндагӣ мекунад, мегӯяд: Онҳо ба ғайр аз он ки мо артиши озодихоҳем, қариб чизе нагуфтанд. Низомиёни рус ва буриятҳо буданд. Онҳо ба хонаҳои мо даромаданду ҳама чизи дарунро шикастанд ва моли арзишмандро бо аробаҳо бурданд. Ваҳшатнок буд. Худоро шукр, ки рафтанд. Ну, слава богу, уехали. Ин бомбаи назоратнашаванда аст, ки бо номи ФАБ маъруф мебошад. Русия барои вайрон кардани шаҳру деҳоти мо аз ин гуна бомбаҳо мунтазам истифода мебарад. Агар шумо ба шаҳри Бородянка равед, бинои нуошонаи истиқоматиро мебинед, ки тавассути ҳамин бомб тахриб шудааст. Сюда вставляется ключ, взводится и нажимается кнопка. Дурбин дар масофаи тақрибан 500 метр аз бомбае, ки бояд нобуд гардад, гузошта мешавад. Наворбардор кӯшиш мекунад, ки дурбинро дуруст кунад, то дар вақти таркиш наафтад. Бомбаҳои ҳавоӣ ва дигар муҳимоти нотаркидаи ҷангиро ба навбат нобуд мекунанд. Мо лавозимоти зиёди ҳарбиро пайдо мекунем. Раҳбари гурӯҳи безараргардонии минаҳо мегӯяд, ки ҳамарӯза беш аз 100 адад меёбанд. Минарубҳои украинӣ мегӯянд, ки поксозии минаҳо метавонад вақти бештареро талаб кунад. Дар вилояти Житомир ҳамагӣ 30% минтақа тоза карда шудааст, вале бисёр майдонҳо боқӣ мондаанд. Бинобар ин аз сокинон хоста шудааст, ки феълан дар ҷангал сайру гашт накунанд. Барномаро пай мегирем. Ширкати эътиборсанҷии молии Мудиз мегӯяд, нишондодҳои иқтисодии Тоҷикистон арзёбӣ дорад, ки имсол чӣ гуна мешавад иқтисоди кишвар рушд кунад ва ё таҳти таъсири ҷанги Украина ва иқтисоди зери фишори Русия аз пешрафтҳои пешинааш мемонад. Ҳамкори мо Тоҳири Сафар дар бораи ин нишондодҳо ва ояндаи иқтисоди Тоҷикистон бо Каримҷон Аҳмадов, муовини собиқи вазири иқтисод, суҳбат кард ва нахуст аз ӯ пурсид, ки мушкилоти иқтисодӣ дар Русия ба Тоҷикистон чӣ таъсир мерасонад. Первое, что можно сказать, это Таджикистан, ключевой партнер. Аввалин чизе ки метавон гуфт ин аст, ки Тоҷикистон як шарики муҳими тиҷоратии Русия аст. 30% тиҷорати Тоҷикистон бо Русия аст. Молҳое ки аз Русия ба Тоҷикистон ворид мешаванд, аз ҷиҳати иқтисодӣ муҳиманд, аз ҷумла маводи сӯхт, фулӯзоди сиёҳ, моддаҳои кимиёвӣ ва ғайра. Аз ин ҷиҳат он чӣ ки дар Русия рух медиҳад, айни онро мисли оина дар Тоҷикистон мебинед. Ҳоло эътибори қарзгирии Русия поинтар аз Тоҷикистон аст ва ҳамаи нишондиҳандаҳои иқтисодии Русия фурӯ мераванд. 95% пуле ки аз Русия ба Тоҷикистон интиқол дода мешавад, рубл аст ва бар асоси баъзе аз муассисаҳои молӣ ба мисли Бонки Осиёии Рушд, Бонки Аврупоӣ ва дигарон интизор меравад ҳаҷми интиқоли пул ба Тоҷикистон 2 баробар кам шавад. Ожидается, что объем перевода денежных средств из России в Таджикистан сократится в 2 раза. Суоли дигар аз Каримҷон Аҳмедов ин буд, ки имсол дар воқеъ аҳволи иқтисоди Тоҷикистон чӣ гуна мешавад? Я просмотрел перед нашим разговором. Пеш аз суҳбат бо шумо арзёбиҳои муассисаҳои бонуфузи молӣ ва бонкҳои калидиро дидам. Метавонам бигӯям, ки ин пешбиниҳо бисёр печида ҳастанд, зеро авзои сиёсӣ қобили пешбинӣ нест. Мо мебинем, ки чӣ гуна муносибатҳо дар робита ба Украина ва Русия тағйир меёбанд, чӣ иттифоқоте дар Приднестровье рух медиҳанд. Бо вуҷуди ин метавон интизор дошт, ки мизони маҷмӯи тавлидоти дохилӣ аз 2,5 ё 3% боло нахоҳад рафт. Таваррум 2 баробар зиёд мешавад, ба фикри ман ба сатҳи 15 ё 16% мерасад. Мусоҳибаи комил бо Каримҷон Аҳмедов ба зудӣ дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳифаи мо дар Фейсбук ва ҳамин канали Озодӣ Видео дар Ютуб нашр мешавад. Ҳукумати Амрико тасмим гирифтааст барои мубориза бо бемории COVID-19 дастрасии аҳолӣ ба доруи Паксловидро васеътар кунад. Доруи мазкур шиддати бемориро кам карда ва зарурати бистарӣ кардани беморро ба миён намеорад. Эълони ҳукумати Амрико дар бораи Паксловид дар рӯзе ки ташхис нишон додааст, Камола Ҳаррис, муовини президенти Амрико, ҳам ба коронавирус сироят кард, эълон шуд. Каюмарси Ато гузориш медиҳад. Як ҳафта пеш аз гирифторӣ ба коронавирус, Камола Ҳаррис дар маросими иди поки масеҳиён дар Кохи Сафед иштирок кард. Маросим дар берун бо ҳузури 30 000 нафар аз ҷумла кӯдакон гузашт. Кохи Сафед мегӯяд, аз он рӯз Ҳаррис бо президент Ҷо Байден ва ҳамсари ӯ тамоси наздик надошт. Як шакли мунтазами ташхис аст. Аз ноиби президент низ ташхис гирифта шуд. Ҳамаи мо, ҳар касе ки ҳамроҳи президент аст ва бо ӯ сафар мекунад, аз ташхис мегузарад. Натиҷаи ташхиси Камола Ҳаррис дар рӯзе эълон шуд, ки Кохи Сафед гуфт барои мубориза бо бемории COVID-19 тавлиди доруи Паксловиди ширкати Файзер бештар карда шавад. Мо мехоҳем, ки дарду шиддати беморӣ кам карда шавад. Мо мехоҳем, ки маргу мир кам шавад. Дар оғози ҳамин ҳафта додгоҳи федералии Луизиана хулоса дод, ки қарори 42-юм ё як маҳдудияти аҳди коронавирус дар Амрико бекор карда нашавад. Байден мехост ин маҳдудиятро бардорад. Қарори 42-юм аз давраи президентии Доналд Трамп аст, ки дар авҷи хуруҷи коронавирус қабул шуд ва ҳадафаш бозгардондани муҳоҷирон аз марз ба Мексика ва кишварҳои худашон аст. Ин иқдомро иёлатҳои ҷумҳурихоҳ ба мисли Миссури ва Техас истиқбол карданд. Онҳо пойфишорӣ доштанд, ки маъмурияти Байден паноҳҷӯёнро аз марзи Мексика ба кишвар роҳ надиҳад. Ин як пирӯзии бузургест барои таъмини амният дар марз ва волояти қонун. Баъзе аз ҷумҳурихоҳон аз қарори 42-юм ҳамчун як қартаи муҳими сиёсӣ истифода карданд. Таъкид мешавад, ки агар маъмурият бовар дорад, ки COVID-19 дигар барои марз мушкил нест, Конгресс набояд тарҳи 5 миллиард доллариеро, ки барои мубориза бо пандемия ва ваксинзанӣ дар ҷаҳон дархост шудааст, тасдиқ кунад. Кӯлоб, сеюмин шаҳри калони Тоҷикистон бо 230 ҳазор аҳолӣ, як солбоз идораи роҳсозӣ надорад. Набуди ниҳоде, ки роҳҳоро нигоҳубин мекунад, бархе аз ронандаҳоро маҷбур кардааст мошинро яксӯ гузоранду роҳҳоро таъмиру ҳамвор кунанд. Маҳмудҷон Раҳматзода гузориш медиҳад. Инҳо роҳсоз нестанд, ронандагони як хатсайри шаҳри Кӯлобанд. Шабонга барои мошинҳои худ бо бетон роҳҳои кандаро пур мекунанд. Шикоят доранд, ки масъулин дар Кӯлоб барои бозсозии роҳҳои маҳаллӣ кам таваҷҷӯҳ мекунанд. Ин камтаваҷҷӯҳӣ, ба гуфтаи ронандаҳо, онҳоро маҷбур кардааст, то худ даст ба кор шаванд. Ҳар моҳ як бор, ду бор ходовой мекунем. Як сол мешавад, ки шаҳри Кӯлоб идораи роҳсозӣ надорад. Қодир Вализода, шаҳрдори собиқ, идораи роҳсозиро бо сабаби надоштани техникаи зарурӣ барҳам дода буд. Бо таъин шудани Бахтиёр Назарзода ба ҳайси шаҳрдор то кунун ин идора барқарор нашудааст. Дар идораи роҳҳои минтақаи Кӯлоб гуфтанд, ки ноҳияҳои минтақа барои бозсозии роҳҳои маҳаллӣ маблағ ҷудо карда буданд, аммо дар Кӯлоб барои бозсозии роҳҳо маблағ ҷудо нашуда будааст. Савол ҳукумати шаҳр шидан дар ба фикр нашидагӣ нест. Ба ғайр аз шаҳри Кӯлоб барои нигоҳдории роҳҳо имсолда маблағ ҷудо нашидагият, дигар ноҳияҳо бо қадри имкон ҷудо карда. Ин аст авҳоли роҳҳо дар маркази шаҳр. Аксари роҳҳои шаҳр таъмирталаб шудаанд, вале барои таъмири роҳ маблағ аслан нест. Ин ҳам яке аз роҳҳои маҳаллии шаҳр аст, ки то чанд метри он асфалт шуда, боқӣ монда ба ҳолати вайрона мондааст. Маҳаллае, ки бо роҳҳои вайронааш ҳудуди 500 метр аз бинои шаҳрдорӣ дурӣ дорад. Роҳи дигаре, ки то ним мунфар шудааст, дар назди собиқ қароргоҳи президент аст. Бахтиёр Назарзода баъди таъин шуданаш ба ҳайси шаҳрдор ба сохтани як роҳи алтернативӣ шурӯъ кард. Ин роҳ ба кӯчаи Чармгарони Кӯлоб мегузарад. Аз ҳамон рӯз масъулини шаҳрдорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва телевизионҳои давлатӣ ба таблиғи он машғуланд. Шаҳрдорӣ ҳам дар нишасти хабарии замистонааш аз сохтани ин роҳ дар ҳар посухаш гаштаву баргашта нақл мекард. Ба хулосаи ман, ки омардем, ки ҳамаи кӯчаи Чармгарои поён ҳамиро мо як рӯи алтернативӣ кушоем. Бо ин гузориш барномаро ба поён мебарем. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳза бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Ютубу Телеграм дастрас кунед. Хушу хубу комгор бошед. Худо нигаҳдор.